ҳамасола кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пас аз натиҷагириҳои худ беҳтаринҳои соҳаи кор ба ҷавонон ва варзиши кишварро муайян менамояд. ба ҳамин хотир дар кохи суруши шаҳри душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳои соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш баргузор шуда, дар суханҳои ифтитоҳия матлубахон амонзода сатториён, муовини сарвазир ва раҳмонзода абдулло қурбоналӣ, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд, пешвои миллат ҳамеша дастовард ва корнамоиҳои ҷавонони ин марзу бумро қадрдонӣ менамоянд. суханронон бо ишора ба соли таърихӣ дар ҳаёти кишвар умедворӣ карданд, ҷавонҳо дар посух ба ғамхориҳои роҳбари давлат барои ормонҳои миллат дар соҳаҳои худ талошу кӯшиш хоҳанд кард. земнан дар маросими ҷоизасупорӣ дар баробари ҷавонони боистеъдод ва лаёқатманди кишвар дар соҳаҳои адабиёт, санъат, меъморӣ, барномасозӣ, техника ва технология ва низ инноватсия, ҳамчунин беҳтаринҳои соли варзиш низ бо ҷоизаҳо қадрдонӣ шуданд. аз ҷумла дар аввалин номинаи бахши варзишӣ муассисаи давлатии телевизиони варзиш беҳтарин телевизион дар тарғибу ташвиқи варзиш дар кишвар дониста шуда, ҳамчунин Парвизи Маҳмадамин унвони беҳтарин шоираи варзишии солро дарёфт намуд. ин танҳо ҷоизаи ман нест. ин ҷоизаи тамоми даста аҳли коллективи муассисаи давлатии телевизиони варзиш ва ҳамзамон бо ин тамоми устодону пайвандону тамоми он нафароне ки дӯстону ҳамсабақон моро дар ин ҷода ҳамроҳӣ мекарданд, дар рӯзҳои бисёр мушкил роҳнамоӣ мекарданд ва мо аз камбудиҳое ки доштем мегуфтанд, пешниҳод мекарданд ки онҳоро ислоҳ кунем ва албатта мо низ бо мамнуният онҳоро қабул карда дар пайи ислоҳи худ, дар пайи беҳтар шудан кор мекардем. бо таваҷҷӯҳ ба вуҷуди иншоот ва имконоти варзишӣ ва баргузории мусобиқаҳои бошукӯҳ, шаҳри Душанбе беҳтарин шаҳри варзишӣ дониста шуд. дар бахши беҳтарин мактаби варзишӣ бошад, мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо ва мактаби варзиши кӯшониён беҳтаринҳои сол унвон гирифтанд. дар байни Федератсияи миллии кишвар чандумин сол аст ки Федератсияи футболи Тоҷикистон бо фаъолияти густарда ва самаранокаш беҳтарин федератсияи миллӣ мегардад. бо таваҷҷӯҳ ба натиҷаҳои ба дастовардаашон, дар соли ҷорӣ дастаҳои истиқлоли шаҳри Душанбе ва равшани шаҳри Кӯллоб беҳтарин дастаҳои варзишӣ дониста шуданд. дар ниҳоят беҳтарин варзишгарони соли Тоҷикистон низ эълом шуда, Шаббоз Негматуллаев ва Баҳодур Усмонов, муштзанони машҳури кишвар дар риштаҳои олимпӣ беҳтарин варзишгар гардиданд. Акмалиддин Каримов варзишгари риштаи самбо бошад, дар намудҳои варзишии ғайриолимпӣ унвони беҳтарин варзишгари солро ба худ ихтисос дода, дар бахши беҳтарин варзишгари бону дар риштаҳои олимпӣ бошад, Муниса Ойматова беҳтарин варзишгарбонуи кишвар дониста шуд ки ба таеквондо машғул мебошад. Мирзо Шамсиев беҳтарин мураббии сол аз назари кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуд. дар поён мо аз ҷоизадорону беҳтаринҳои кишвар дар соҳаи варзиш дар хусуси ҷоиза ва нақшаҳояшон барои оянда пурсон шудем. خیلی خرسند شدم. اکنون سخت‌تر حرکت میکنم که با بازیکن المپی جای اول گیرم. من خیلی شاد شدم که در اینجا بهترین ورزشکاری سال مرا انتخاب کردند و من باز میخواهم که در بسیار مسابقه ها اشتراک کنم، پرچم خود را بلند بردارم و نقشه های من این است که بازی های المپی توکیو را اشتراک کنم، در آنجا نیز پرچم خود را بلند بردارم. مراتبه چهارم سزاوار مدال نقره چمپیونات جهان گشتم و امروز خیلی که شما شاهد آن هستید که من در سال 2020 در جایزه سپاری در جنبست سال بهترین ورزشگر سال 2020 از نمود غیر المپی شدم و من خیلی شادم. باز در آینده کوشش میکنم که در سال 2021 در مسابقه در پیش‌زوده هم خیلی در مسابقه جهانی پرچم تاجیکستان عزیز خود را در عرصه بین‌المللی بلند برداریم. ضمناً باید قید کرد که با وجود وضع نامساعد در سال گذشته، ورزشگران تاجیک توانستند از مسابقه‌های بین‌المللی 124 مدال کسب نمایند. ҳамин тавр соли 2020 ки соли душвор ва мураккабе буд, дар соҳаи варзиш ва ҷавонон низ ҷамъбаст гардид ва беҳтаринҳоро муайян карданд ва мо умедворем ки душвориҳо дар соли ҳамон 2020 боқӣ мемонанд ва дар соли 2021 моро дастовардҳо интизор хоҳад буд, бахусус вақте ки мо бозиҳои олимпии Токио 2021-ро дар пеш дорем.